ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 4 феврали соли 2022 1000 рубл 148 сомонӣ, $100 1130 сомонӣ. Дар ин музанабормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона ҳамагӣ аз 90 000 сомонӣ сар мешаванд. Дар ин музанабормон хонаҳо бениҳоят бисёранд. ҳавлӣ, квартира ва ғайра. Барои ҳамин навормона ҳатман то охира тамошо кунед ва пеш аз саршавии навор як лайки бобогира монед. барои мо беҳтарин дастгирӣ аз тарафи шумо мешавад. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо даркоред. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, додарчамон ки ҳозир дар рӯи экран мебинедша касали раки хунай, остри лейкоз. айни замон дар беморхонаи Қараболохова 11 корпусда шаҳри Душанбе химия дорад. мутаассифона леченияшда маблағи бениҳоят зиёд даркорай, суми оилаш, зури оилаш намерасад. барои ҳамин агар кадометон зуртон бираса барои ёрдамтӣ, марҳамат, рақамҳои карташон дар рӯи экранай ба номи Каримова Шаҳло, Душанбе Ситиай ва боз рақамҳои телефонам дар рӯи экранай. метавонед ба ҳазур занг зада рафта кӯдака бинед дар Қараболо 11 корпусда шаҳри Душанбе. кадомере ки мисол зуруш нараса сумқати ёрдамтия, дар ҳаққи ҳамин бачаак дуо кунед ва чанд қа ки тонем ба дигарҳо паҳн кунед, то ки одамое ки зуршон мерасидагӣ ҳамо да ҳамин навор бирасаву ёрдамтиянд. обод бошед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пештарон номаш Калхозу буд. як хонага бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонтша нав кардагиянд. нархаш 112 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара номаш Московский, савхози Ангурбоғ, рӯ ба рӯи дарвозаи Ангурбоғ. 8 сотих замин дорад, бо верандаш, об дора, свет ҳаст. олинеки ба хонара накашидагиянд. хона бе ремонт, заборош гирду ба гирд маҳкамай. нархаш бошад 90 000 сомонӣ. кадоме мехара худаш дар номаш мекуна. документош ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. ду хона бо верандаш дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ки таърихи кредит, аниқтараш бигем насия, яъне рассрочка фурӯхта мешавад. марҳамат, бо диққат гӯш кунед. як хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ду хонага табдил тиен дар 11 ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар Силони Бозор. ширкати сохмонӣ Вантакс Сохмон домабардоштесаи айни ҳол дар ҳолати катлаванд қарор дорад. бояд соли 2023 супоранд. ба фикрам охири 2023 бояд супоранд. як блокда 10 этаж мешавад, бо 3 блоки дигада 12 этаж мешавад. агар суми хонара ба пуррагӣ супорен, шумода скидка карда мешавад дӯстони азиз, лекин метавонед таърихи кредитам супорен. нархаш 215 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. 30% хонара ё ки 50% пеш пардохт мекунед, боқӣ мондаша то дом будшавия месупоред. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг зада маълумоти бештара гиред. лекин дӯстони азиз, пешакӣ огоҳто мекунам ки хона как никак ай катлаванай дома оли набардоштагиян, нав сохмонаш саршидагия. барои ҳамин эҳтиёт бошед. хонаро ай катлаван гирифтан ҳам плюсҳои худша дора, лекин минусҳои худшам дастатишна дора. барои ҳамин пешакӣ дӯстони азиз ба пуррагӣ хушрӯ фикр кунед, чӣ ба ки ин ширкати сохмония Вантакс Сохмон, ман рости гап намедонам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, шаҳраки Киров 2. 18 сотих замин, заминашне ки бениҳоят калон мебошад. ду дар хона веранд, падвалаш хати. ремонт дорад, обсвет ҳаст, ҳуҷҷатош паспорт, яъне техпаспорт ҳаст. аловхона анҷомхона дора, гирди хона маҳкам мебошад.
нархаш 200,000 сомонӣ боз арзон ҳам мешавад, ё ин ки иваз яъне алиш мешавад бо квартира дар шаҳри Бохтар ё ин ки Леваканд. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран рақамҳои Тоҷикистон имо доранд, рақамҳои Россия бошад имо ва WhatsApp доранд. аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, раҳи Калон рӯ барои кинотеатр. Хона якум этаж, 2 дар хона, 1 калидор, баня дарунда, берунда кухнӣ, ҳоҷатхона ҳаст. дар баня термикс ҳастак, туалет, канализатсия тухӯри кадагия. хонара срочни мефурӯшем, Россия мере, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 143,000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад, доллар ва рубл дар рӯи экранай. хонара документош 100%, об свет дора, ремонташ миёная, медрои зиндагӣ мекунӣ. 1 этаж, 1 сотиқ замин дорад, заминшам документ дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 75 метри квадратӣ. масоҳаташ барои ду хонага бениҳоят хуб мебошад. ҷойгир аст дар 13-ум ошонаи бинои новостройка. худи дом аз 16 ошона иборат аст. хона коробка мебошад, яъне беремонт. ҷойгир аст дар Корвон рӯ ба рӯи 7 ахтар. дӯстони азиз, ин минтақа кадоме надонад, агар ҳамин Корвон тамом мешавад, сразу домои рӯ ба рӯи 7 ахтар мешаванд. нархи ҳамин хона $30,000, арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Мирзочӯл, кӯчаи Ҷомӣ. ҳавли 8 сотиқа, лекин 4 сотиқша мефурӯшанд. 4 дар хона, падвали калон, кухнӣ, ҳамон дар дарун мебошад. таъмири хона беҳад хуб аст. масъалаи об мушкилӣ нест. 2 намуд об аст. якум намудаш айс скважина, дуюм намудаш мотор қатӣ. боз бочкаи яктонагаи об аст. мотор оба бемалол ба кухнию ҳамом мекашонад. хулоса умуман дар масъалаи обу барқ мушкилӣ нест. хона ҷойгир аст дар маҳаллаи Мирзочӯл, баъд ай Чоракорону Учқул. маршруткаҳо аз Зарнисори шаҳри Душанбе мераванд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. нархи хона бошад $35,000, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран ва вариантҳои алиш ба духонага дар Душанбе ягон точкаи нағз дошта бо мебинем, мегӯяд соҳибаш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 5 хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. худи дом аз 4 ошона иборат мебошад, яъне доми 4 этажа ҳаст ва хона қарор дорад дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, 84 микрорайон назди Тайга. ҷош ҷои бениҳоят хуб мебошад. нархаш 800,000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш ва доллар ва рубл чун ҳар вақта дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. 3 хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар цоколни этажи бинои новостройка. цоколни этаж, полуподвал, зербино. кадоме надорад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад. хеле майдача трезача дорад. барои ҳамин номша полуподвал, яъне цоколни этаж мегӯянд. хона ҷойгир аст дар маркази шаҳри Бохтар, дар наздикиаш коллеҷи тиббӣ, садики 13, садики 7 ва мактаби 12 қарор дошта. шароит барои зиндагӣ хуб аст. канализатсияш ягон проблема надорад, ремонт карда шудааст. дар ҳоҷатгузориам мушкилӣ нест. ҳамсояҳо аллакай зиндагӣ доранд, метавонед дилпурона харидорӣ кунед, мегӯяд соҳибаш. суруғав, шаҳри Бохтар, маҳаллаи Шабчароғ, кӯчаи Раҳимов, доми 13А. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дар Нихӣ, маҳаллаи Сарчашма.
4 сотиқ замин буда, дорои 2 дархона бо коридор мебошад. кухни, анҷомхона, дегдохона, баня, ҳоҷатхона, ҳезумхона дорад. хулас ҳамаи шароитош муҳайё ҳаст. хона фавран фурӯхта мешавад бо чизу чорааш, яъне ки мехарен, медурен ва зиндагӣ мекунен. нархи хона бошад $26000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед, боз савдоам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. дӯстони азиз, ин хонаро дар навори пештара пешниҳод кардагӣ будем, лекин мутаассифона ҳамагӣ бо як сураташ. ҳозир ба пуррагӣ як бори дигар бо тамоми суратош пешниҳод мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 8 сотиқ замин буда, дорои ҳама шароит ва бо чизу чорааш ба фурӯш гузошта мешавад. оби гарму хунук ҳамаш қоидавӣ, свет постоянна 24 соат, дар беруни ҳавлӣ водопровод об ҷорӣ мешавад. 2 канализатсия гузаронда оварда шудааст. хона дорои 7 дархона буда, кухни, ванна, туалет дар дарун аст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. нархи хона бошад $850,000 сомонӣ. документҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 25 метри квадратӣ. масоҳаташ дар ҳақиқат майда мебошад. дар якум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад. худи дом 4 этажаи кирпични мебошад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. отопление ҳаст. дар наздикии хона магазино, мактабҳо, садико ва ғайра. ҷиҳати транспортам хуб аст. нархаш $250,000 сомонӣ. арзон намешавад ва алишам намешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хона ҷойгир аст дар назди цирк ва омон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 6-ум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 88. ремонти миёна дорад. срочна фурӯхта мешавад ва арзон ҳам мешавад. нархи хона $190,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ. шумояро метавонем ба 2 хонага табдил диҳем. дар 5-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. дом лифт дорад. ориентир туннел мегӯяд соҳибаш. нархи хона $251,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, гравзавод. 2 хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 2-ум ошёнаи бинои новостройка. хона падъабой тайёрай шкатур монтаж кардагиай. нархаш бошад $240,000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград, повороти Духтури Курм. 500 метр мебошад. 3 хонааш полни ремонт кардагиай. даруни хонаҳо да мебел ҳастай. чизои мебелшам метем. аз светофори 46 9 километре то хонара. ними хонара мефурӯшем. 3 сотиқ дар ҳами хонаҳо. нархаш $190,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. як хонага бо масоҳати 31,10 метри квадратӣ дар 2-ум ошёнаи бинои советӣ. худи дом 3 этажа мебошад. ҷойгир аст дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, доми 4. лаби роҳ. хона ремонти хуб дорад, мегӯяд соҳибаш. дарҳову тирезаҳо пластик, дари главни оҳанӣ, термекс, кондитсионер, насоси об ва баъзе ашёҳои рӯзгор меистанд. хона аз ҳисоби дарбайн буда, гарму камрасход аст. донишгоҳ, мактаби 8, мактаби 5, садики 7
ва 3 бозорча, магазинҳо, ҳама инфраструктура дар наздикии хона мебошад. савдо мешавад ва иваз мешавад бо 2 ё 3 хонага. марҳамат, метавонед вариантатона пешниҳод кунед. нархи хона ҳамага 137 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбон.